ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар рӯ ба рӯи бозори кушониён ҷойгир аст. Мана ҳамин бозори кушониён мебошад. Аз ин тараф пости Чорбоғ, аз ин тараф бошад Товус. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. кӯчаи Арғувон, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаби 84 ва ба ман ҳамин гардиш медароем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаби 84 ва рост мебиёему худи хонаи фурӯшӣ. ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар дохил аст дӯстони азиз. кӯчаи Арғувон 42 дроб 2 мебошад дӯстони азиз. 11.4 сотиқ замин аст. ҳозир ба шумо нишон медиҳем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии калон аст, замини 4 кунҷа дорад. охираш лаби дарё мебарояд дӯстони азиз. 11.4 сотиқ замин мебошад ва дар умум 4 дар хона дорад дӯстони гиромӣ. ҳамаи ҳоҷатҳояш 100% мебошад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз. зиёда аз 5 та водопровод дорад. хеле ки мебинед фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. ҳамаи дарахтони ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. ҳозир чӣ хел ин ҳавлиро пешкаш шумо мекунем дӯстони гиромӣ. аввал дар инҷо гараж аст дӯстони азиз. аввал хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем, хонаро нишон медиҳем. баъд аз он мегузарем ба охири ҳавлӣ. аз ин тараф лаби дарё ҳасту бозори кушониёнро дида мешавад дӯстони гиромӣ ва дар охир нархи ҳавлиро эълон мекунем дӯстони азиз. ҳозир ҳамаашро тезакак пешкаши шумо мекунем. дар инҷо гараж мебошад дӯстони азиз. дар инҷо зинапоя барои баромадан ба доюи мошина. дар инҷо бошад ҳаммом. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо дуюм ҳуҷра. дар инҷо дӯстони азиз ошхона мебошад ва дар дохили ошхона боз кладовка аст. ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ошхона ва ин бошад кладовка дӯстони азиз. бениҳоят як чизи хуб аст, чунки метавонед баъзо чизҳои лозимиятонро дар инҷо нигоҳ доред. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷра. дӯстони азиз, ин бинои иловагӣ мебошад. метавонед ҳавлиро харида ба ҳазор ин биноро чапа кунеду ягон бинои иловагӣ бардоред. бинои иловагии замонавӣ. ва дар инҷо бошад боз як кладовкаи дигар аст. ва ин бошад қафои ҳавлӣ дӯстони азиз. сарҳади ҳавлӣ бошад то ман ҳамин девола мебошад дӯстони азиз. лаби дарё ва ин бошад бозори кушониён. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед аз раи калон на он қадар дур мебошад. ман ҳамин мости нав аст медореду наздикак ҳавлӣ мебошад. дар назди мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. акнун гап мезанем оиди нарх дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад $160,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. марҳамат, одамоне ки дар бозори кушониён кору фаъолият мекунанд, фикр мекунем беҳтарин вариант аст занг занед дӯстони азиз. савдо мешавад, муомила дорад барои харидорҳои аниқ фавран фурӯхта мешавад.
ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.